салом бинандаи гиромии озодӣ хушомадед ба сархати хабарҳо ва мо имрӯз аз он хоҳем гуфт ки мавзӯи ҳуқуқи муҳоҷирон ва рейдҳо нисбати онҳо дар мулоқоти вазирони корҳои хориҷии тоҷикистону русия матраҳ шуд додситони ноҳияи ёвун барои чашмпӯшӣ аз ҳолатҳои ғасбу фурӯши замин аз мақомаш барканор шудааст боздоштҳои гурӯҳӣ дар бишкек ва куштори мақоми баландпояи ҳукумати толибон дар вилояти бадахшони афғонистон баъди нашри навори тахриби сарбанди нова якаховка дар руди днепр ки ба шаҳри херсон наздик мебошад наталя хуменюк сухангӯи нирӯҳои дифоии ҷануби украина дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки нирӯҳои русия масъули ин амал ҳастанд вай гуфт таҷовузкорон сарбанди нирӯгоҳро тарконидаанд ва вазъ таҳти назорат қарор дорад тибқи иттилои расида президенти украина владимир зеленский ҷаласаи изтирории шӯрои амният ва мудофиаи украинаро барои арзёбии одиса даъват кардааст александр пракудин волии вилояти ҷанубии херсон гуфт аҳолии минтақае ки бо хатари обхезӣ мувоҷеҳ шудаанд ба ҷойҳои амн кӯчонида мешаванд пракудин дар шабакаи иҷтимоии телеграм навиштааст ки ман аз сокинони соҳили чапи днепр дархост мекунам ки фавран аз минтақаҳои хатарбор берун шаванд мақомоти тоҷикистон имрӯз дар душанбе дар мулоқот бо сергей лавров вазири корҳои хориҷии русия масъалаи муҳоҷирон ва рейду тафтиши онҳоро матраҳ кардаанд сергей лавров рӯзи панҷу июн ба тоҷикистон сафар кард сироҷиддин муҳриддин вазири корҳои хориҷии тоҷикистон дар суҳбат бо хабарнигорон гуфт яке аз бахшҳои аслии мулоқоти ӯ бо ҳамтои русаш мавзӯи муҳоҷирон буд вай гуфт аз ҷониби русия хостанд дар ҷараёни тафтиши нақшавӣ ва ғайри нақшавӣ бо муҳоҷирон тибқи қонун бархурд шавад ва ҳуқуқҳои онҳо риоя гардад сергей лавров вазири корҳои хориҷии русия дар ин нишаст аз авфи муҳоҷирон дар дусо пеш ёдовар шуда гуфт русия ҳазорон муҳоҷири тоҷикро ки барои нақзи қонунҳои будубош ихроҷ шуда буданд авф кард вазири рус сафарашро ба тоҷикистон аз мулоқот бо низомиёни пойгоҳи 21уи русия шурӯъ кард ва онҷо ӯ дар бораи ҷанг дар украина суҳбат кард сафари дурӯзаи лавров ба тоҷикистон дар ҳоле сурат гирифт ки тақрибан дар як моҳи ахир дар русия боздошту фишор алайҳи муҳоҷирон авҷ гирифтааст мо дар ин бора имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ гузоришу суҳбатҳо хоҳем дошт маҳмуд шарифзода додситони ноҳияи ёвум барои чашмпӯшӣ аз ҳолатҳои ғасбуфурӯши ғайриқонунии замин аз мақомаш барканор шудааст фармони барканории ӯро ҳафтаи гузашта юсуф раҳмон додситонии кӯли тоҷикистон содир кардааст ду манбаи огоҳи радиои озодӣ рӯзи шашуми июн дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд ки фаъолияти кории маҳмуд шарифзодаро комиссияе аз додситонии кӯл таҳқиқ мекунад ба гуфтаи онҳо дар ин ноҳия даҳҳо ҳолати истифодаи ғайриқонунии замин ошкор шудааст ки додтситонии ёвон ҳамчун ниҳоди нозири риояи қонунҳо аз онҳо чашмпӯшӣ кардааст талошҳои мо барои дарёфти назари шарифзода ҳанӯз натиҷа надодааст маҳмуд шарифзода соли ду0зб0 дотситони ноҳияи ёвон таъин шуда буд ва маъмулан додситонҳо панҷ сол ҳаққи кор дар як ноҳияро доранд мақомоти тоҷик фурӯшу ғасби ғайриқонунии замин дар тоҷикистонро як дарди бедаво меноманд با اعتراف مقامات در چند سال اخیر در صد ها زمینی زمین کشاورزی ساکنان منزلی زیست بنیاد کرده اند که خلاف قانون است کارشناسان سبب ادامه یافتن غصب زمین را در جای داشتنی فساد در حکومت و مقامات انتظامی می نامند که صد اصلاحی واس شده است модаре дар ноҳияи файзобод панҷоҳкилометрии пойтахти тоҷикистон шикоят дорад ки духтари хурдсолашро келини собиқи хонавода латукуб кардааст натиҷаи ташхиси тибби додгоҳӣ осори зарбулат дар бадани кӯдакро ҳам муайян кардааст ҳуснигулкамолова инро қастгирӣ меномад назари ҷониби дигари баҳс ва мақомотро дар гузориши муфассале дар барномаи ахбори озодӣ тамошо хоҳед кард барнома чор соат баъд нашр мешавад ва имрӯз дар натиҷаи таркиши мошин муовини волии вилояти шимоли бадахшони афғонистон ҳамроҳ бо ронандааш ба қатл расидааст сухангӯи ҳукумати вилояти бадахшони афғонистон маҳзуддин аҳмадай гуфт нисор аҳмад аҳмадӣ ва ронандааш кушта шуд ӯ афзуд дар ин ҳодиса шаш фарди мулки низ ҷароҳат бардоштанд ин аввалин таркиш дар шимоли афғонистон дар давоми чанд ҳафтаи гузаштааст ба гуфтаи ҳамин манбаъ маълум нашудааст ки масъулияти ин таркиш бардуши кист маъмурияти толибони афғонистон зидди пайравони ҷунбиши даҳшатафкани давлати исломӣ ки масъулияти чандин таркиш дар гӯшаҳои мухталифи афғонистон ва аз ҷумла пойтахт шаҳри кобулро баруҳда гирифтаанд амалиёт роҳандозӣ кардааст дар шаҳри бишкеки қирғизистон боздоштҳои дастаҷамӣ бо гумони кӯшиши ғасби қудрат дар ин кишвар ҷараён доранд як манбаъ дар ниҳодҳои низомии қирғизистон ба бахши қирғизии радиои озодӣ гуфтааст ки маъмурони кумитаи амнияти миллии он кишвар аллакай ҳудуди даҳ касро дастгир кардаанд кумитаи амнияти миллии қирғизистон боздоштҳоро шарҳ намедиҳад қаблан дар интернет наворҳое аз ҷараёни боздошти шаҳрвандони қирғизистон аз сӯи афроди ниқобпуш нашр шуда буд дар ҳоли ҳозир ному насаби дастгиршудаҳо маълум нест мақомоти қирғиз дар моҳи октябри соли 2022 низ як гурӯҳи бузурги сиёсатмадорон ва фаъолонро бо гумони омодагӣ ба ташкили бетартибиҳо боздошт карда буданд боздоштшудаҳо мегӯянд парвандаи ҷиноӣ нисбаташон дорои ангезаи сиёсӣ аст содир ҷабборов президенти қирғизистон дар як мусоҳиба бо расонаҳои кишвараш гуфт ки боздоштшудаҳо талоши ташкили табаддулоти давлатиро доштанд ва рубли русӣ имрӯз боз ҳам поин рафт бонки миллии тоҷикистон барои рӯзи 6у июн қурби ҳазор рубли русиро 34 сомонӣ муқаррар кардааст як доллари амрикоӣ дҳ сомониву 91 дирам ва я евроро сомониву 66 дирам таъин кардаанд маъмулан қурби асъор дар бонкҳои тиҷорати андаке фарқ мекунад барнома ба поён расид ва шуморо бо хабару гузоришҳои бештар дар барномаи ахбори озодӣ интизорем ки соати 18 ба вақти душанбе ва соати 16 ба вақти маскав нашр мешавад то барномаҳои дигар худо нигаҳдор